фосилаи миёни ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ аз маркази шаҳри Бохтар он қадар боз ҳам имконияти хеле хуб барои футболбозони дастаи ҳосилот ва ба задани гол даст меёбанд. Агар ин ҳолати офсайд набошад, дӯстони азиз, аллакай дар дақиқаҳои даҳуми дидор ҳисоби бозӣ кушода шуд ва ҳосилот ба задани гол даст ёфт. муаллифи гол футболбози рақами 11 Лонгҷисон ки дар дохили ҷаримагоҳи дастаи Панҷшер мавқеи хеле хубро касб кард ва анҷом дода шуд. тӯбрабои хеле хуб аз ҷониби бозингарони Панҷшер. бале гуфтам ки дар хати ҳамла бозингарони наздик мешаванд. оҳиста оҳиста партоф анҷом дода мешавад аз ҷониби Рустам Кучкар. бале Панҷшер Дарян Тенгу ва тӯбрабои хеле олӣ аз ҷониби бозингарони Панҷшер. зарба иҷро карда Қурбонбой Шералиев. партоф ба дохили ҷаримагоҳ. имконияти хеле хуб. вале ин чӣ зарба аст? имконият боз ҳам аст. баъд дар ниҳоят ба задани гол даст меёбанд бозингарони дастаи Панҷшер. Маэл Аеси баъди кӯшишҳои зиёд дар ниҳоят ба задани гол даст меёбад. дӯстони азиз, ва ҳисобро дар дақиқаи 42 дидор баробар мекунад бозингари дастаи Панҷшер Маэл Аеси. баҳс ба вуҷуд меояд миёни Далер Азизов ва бозингари рақами 12 дастаи ҳамин рӯз дар муқобили Ҳулбук сурат мегирад. ва вазъияти хеле хавфнок. имконияти хеле хуб барои гол задан ва довар чӣ ишора мекунад? довар ишора мекунад ки Шералиев Равшан Азизов партоф ба дохили ҷаримагоҳ. имконияти хеле хуб вале қомати на он қадар бароб легионери дастаи Панҷшер. имконияти хеле хуб барои бозингарони тими ҳосилот. сараввал мутаваҷҷеҳ мешавем ба ҳуҷуми навбатии футболбозони дастаи Панҷшер ва имконияти хеле хавфнок. зарбои бозингари мазкур. зарба анҷом дода мешавад ё не, вале ин партоф ба самти Билли Обама. партофти ӯ ба самти Файзиддин Наҷмов. аз ин фурсат бояд зарба иҷро карда шавад Файзиддин Наҷмов, вале ин чӣ зараф мегардад? хоб дӯстони азиз, анҷоми рақобати дастаҳои Панҷшери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ва ҳосилоти Фархор бо ҳисоби 1-1 мусовӣ анҷом меёбад. Фирдавси хурсанд будам ки ин рақобатро барои шумо шарҳу тавзеҳ додам. то бозиҳои дигар пирӯзу поянда бошед.